ассалому алайкум катбонони азиз ба канали кӯчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи як ширинии суннатии тоҷикӣ бо номи ҳалвои сурхакро пешниҳод мекунам. албатта онро ҳар катбоно ба тарзи худ омода мекунад. ман ҳам тарзи таҳияи худро пешниҳод мекунам ва имрӯз ҳалвои сурхаки ман бо омоч ҳаст, яъне ҳалвои сурхаки омочдор. умедворам писандатон меояд. ташаккури зиёд. тарзи таҳияи ҳалвои сурхак. сараввал як фатир мехелем. фатирро аз 1 литр об омода кардам. ба он ним қошуқча намак илова карда хуб омехта мекунем то намак ҳал шавад. баъдан ба он 1 пиёла равған илова мекунем. ордро қаблан илак кардам ва ба обамон 4,5 коса орд илова мекунем. яъне хамир бояд на сахт бошад ва на мулоим, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. хуб, фатири мо омода шудааст. акнун қандоб омода мекунем ва барои 1 литр об 2 банка, бо ҳамон банкае ки обро чен кардем, 2 банка шакар мегирем, 1 бар 2 ва мегузорем дар ҳарорати паст биҷӯшад ва ба қиём биёяд. ҳам тақрибан 10 дақиқа кофӣ аст ва мегузорем сард шавад. акнун ба дег 2 литр равған мерезем ва фатири хелидаамонро дохили равған мекунем ва инҷо акнун ба мо ҳатман қошуқи чӯбин даркор аст ва хамиру равғанро махлут мекунем. то замоне омехта мекунем ки хамир бо равған пурра махлут шавад, вале ҳоло оташро фурӯзон намекунем. ҳамаро хуб омехта мекунем. акнун оташро фурӯзон мекунем ва беист ҳавлоро мекобем ва чӣ хеле ки дар суманак 2-3 нафар даркор аст, то ки тез кобем ва таги ҳавло насӯзад. инҷо ҳам ҳамин хел аст. қисмати каме душвори ҳавлопазӣ ҳамин аст. ҳатман бояд тез бикобем, беист бикобем, то ки тагаш нагирад, насӯзад ва инҷо 2-3 нафар зиёд ҳам бошад беҳтар аст. ва акнун барои оне ки ҳавло боз хушхӯртар шавад, барои он камтар омоч тайёр мекунем. барои ин орду обро каме омехта карда онро омоч мекунем ва ба ҳавлоямон илова мекунем ва хуб омехта мекунем. ва шахсоне ки ҳавлохӯр ҳастанд медонанд ки ин омочҳо бирён шуда дар вақти хӯрдан мисли қандак, мисли карамел мешавад. бисёр хушхӯр. оҳиста оҳиста ҳавлои мо сурх мешавад. ҳамин ки сурх шуд, дегро аз рӯи ҳарорат мегирем ва ба он қиёме ки қаблан омода карда будем мерезем ва бубинед ки ҳоло ҳам чӣ қадар ҳавло гарм аст ва хуб қиёмро омехта мекунем, хуб лат мезанем 1-ним соати дигар то хунук шавад ва ҳам қиём хуб омехта шавад то ҳавло шавад. ва анакнун ҳавлои мо омода шудааст.